Бой мета зиқ мешава, ё бубара, боз ҳам сарбаланд мегарда, баъд хирсанд мешава. Ӯ ҳам ки хирсанд боша, мо ҳам хирсанд. Баъде ки гӯштин бучид, бо мисол зад, қолин мегира, мисол чорвои шохдори майда мегира, хай даҳам наврӯзӣ чизе туҳфаш кунам. Он ҷавон духтаре ки, масалан, истеъдоди қобилият дорад, барои чӣ мо дастгирӣ намекунем? Барои чӣ мо чун мураббӣ онро, маҳорати вайро, малакаи онро баланд намебардорем? Мо бисёр вақт фарзандонро, мисол, барои як мусобиқа равон мекунем. Дар муддати як сол ё мисолгин як ё ду мусобиқа мераванд. Барои иштирок кардан дар як ду мусобиқа инҳо роҳхатам барои олимпиада гирифтан наметавонанд. Ва ман шодӣ кардам, гирифтам, ман шодӣ ки ҳамин мо ҳамин хел одам баромад. Сабабе ки маблағгузорӣ кам аст, аз сабаби маблағгузорӣ ки нест, қариб ки нест, гӯем, ҳамин дастаҳо, дастаи мунтахаб ташкил карда нашудастанд, гурӯҳҳо таъсис накардастанд. Чӣ хеле бо худамон медонем, ки умри варзиш бисёр кӯтоҳ аст, бо шояд бояд бо аз духтарон, бо духтарон, бо занон камтар, бо кӯтоҳтар аст. Мардум ҳар хел андеша мекунанд. Баъзеш мегӯяд, духтара чӣ, гӯштингириш чӣ? Баъзе мегӯянд, ки ин бачаро духтар мағлуб кард, бояд ин тамоман машқро партояд. Яъне ҳар намуд фикр мекунанд мардум, лекин ба гапи онҳо ҳеҷ вақт гӯш кардан дар кор нест. Кӯчаҳои хокиву рӯстоҳои тангу борики деҳаи Қурбоншаҳиди ноҳияи Восе овони гашту гузори бачагиҳои ӯ буданд, ки дар ҳамон аҳду овон шайдову гирифтору пурхумор ба ҳунару бурзу бозуи паҳлавонони номдори кишвар бо муҳаббат назар мекард ва ҳамин меҳру муҳаббат дар дилаш ҳамеша ҷӯш мезаду бузург мешуд, ки дигар худро аз ин пайраҳа канор карда наметавонист. Ҳамагон гумон мекарданд, ки ӯ як ҷавонписареро мемонад ва дар бурзу бозу ҳам ҳамин хислату хӯро дар худ қабул карда буд. Аҳли хонаводаам мепиндоштанд, ки ӯ як шербачаи майдони ҳунар аст, вале офаридгор ӯро дар шумули ҷинси латиф офарида, ки аз бузургтарин мардони ҳунар сабақи ҳунари гӯштигирӣ гирифтааст. Бале, ӯ бо хислату хӯ ва ғайрату нерӯ аз шумули мардон аст, вале ҷавондухтаре ҳаст, ки ҳунари тоҷикро, ҳунари гӯштигирии тоҷикро ба арсаи байналмилалӣ бурдааст. Ва имрӯз мо омадем ба деҳаи Қурбоншаҳиди ноҳияи Восе, то аз бачагиҳои ӯ барои шумо ҳикоят карда бошем. Барномаи навбатӣ ифтихор аст манзури шумо, то аз ҳунари Шоҳида Қаландарова ифтихор карда бошем. Рафтем. Тимуршоҳу Саодат давоми солҳои зиндагии ширу шакар дар қатори чор гулдухтар буданд. Ҳамеша доғи як шербачаи дигар, ки шабу рӯз ба даргаи Парвардигор сар ба сажда мебурданду даст ба дуову дуруду ниёиш, ки хосту хоҳиши тавлиди писарбачаеро мекарданд. Худованд ба садои зораву таваллои онҳо гӯш доду барошон ду шери нар, ду писарча ато кард. Вале ҳамоно шоҳидаашон ба ҷиҳати рафтору кирдору хислату хӯ аз азал писарчаеро мемонд, ки дар нигоҳу назару мушоҳидаи ҳаққу ҳамсояҳо низ бадин шева бузург мешуду сарҳӯй мегашт дар ҳавову ҳаваси бачагиҳои худ. Шоҳида, яъне як чизи равшан мекардагӣ ё ки худаша. Аллакай ба дунё омаданаш нишонаи ҳамун паҳлавонҷусагиша додану ин худо ин номи ин каса ба забони падараш овард ё ба модараш овард, ира гузоштанд. Барои Шаҳида ма ягон лухтак нахаридам, фақат тӯб харидам, велосипед харидам, формаи мардона фақат пӯшидааст то ҳозира. Вақте ба мактаб мерафтам бо духтаро, яъне ба мактаб намерафтам, меистодам бо писаро то дари мактаба мерафтам, яъне бо онҳо мисли ҷура рафтор мекардам. Шоҳида чун ба доди дабистон расид, дар шумули дӯстону рафиқон аз духтарон на дугона дошту, на роздону на розшунав. Тибқи дидаву донистаҳои падару модар ва афроди дигар, Шоҳида ҳамвора бо бачаҳо саргарму саргардони бозии футбол буду дар даву тоз, ки бадин шева рӯзгори бачагии ӯ зуд гузора мешуд. Дар хонаи ман гарчанде ки 4 духтарам дошта бошам, якта бача, Шаҳида барои ман ҳамчун писар. Дар хонаи ҳама биёя, мисол гап, духтароша дугона файрод куна, Шаҳидаи мара бача файрод мекуна, ки Шоҳида биё мерем давиданӣ, Шоҳида биё велосипед мегирем, велосипед саворӣ мерем. Ин хислати гӯштингириш аз солҳои 5-6 солагиш аллакай маълум буд. Бо бачаҳои кӯча гӯштин мегирифт. Намегуфтем, ки ин духтар асту ҷинси лутфи зан аст. Ҳамин хеле хай тарбия ёфт. Дар мактаб, дар кружокҳои гӯштингирии мактаб иштирок мекард. Мехостам, ки мисоли гап, мисол дузанда ё пазандаам шава. Ин корҳоро метона, ин корҳоро албатта метона. Бояд ҳар як зан ин корҳоро битона. Шоҳида ба ҷиҳати бурзу бозуву тану тушу тавоноии беш дар ҷисму ҷон мудом мехост ба ягон риштаи варзиш шуғл варзад. Паҳлавонӣ ё гӯштигирӣ барои аҳли оилаву аҷдоди эшон, ки пешаву касбу кори суннатӣ ба шумор меравад, ин ҳунар ба фарзанди ҳамин хонадон ба мерос боқӣ монда, ки аз аҳду овони хурдсолӣ дар маъракаҳои мардумиву гӯштиҳои миллӣ ба гоҳи баргузории ҷашнҳои наврӯзӣ майдондорӣ мекард, то таҷриба кофӣ кунад, ки дар оянда барош ба кор ояд. Шоҳида ҳам мехост дар қатори қиблагоҳаш марди хонадон бошаду дастёру мададгори оила. Падарам маро бо писаро ҷанг мебонд, ки бо онҳо мубориза кунам. Модарам мегуфт, ки бояд ту духтар ҳастӣ, як кори духтариро ёд гир, дар оянда ба ту лозим мешавад. Падарам ба ҳар куҷое мерафт, маро аз пушташ мебурд. Дар ҳамин оила ба духтар ҳамин Парвардигор ҳамин ҳинару паҳлавонҷусагиро ба ҳамин додааст. Хоҳиши падарам мехост, ки ман варзишгар шавам. Ҳар падару модар мехоҳад, ки писари калон дошта бошад, дастгир шавад дар оянда. Гӯштинҳое ки дар ноҳия мегузашт, то дар минтақа мегузашт, дар вилоят мегузашт, мо барои тамошои Шаҳида мерафтем. Мо ҳамчун мухлис, ҳамчун бобо мерафт, ама дуо медодем, дуо мегирифт аз мо. Марбут ба замони бачагиҳои Шоҳида дар ёду хотиру зеҳни шоҳидон ҳодисаву ҳикояҳои наҷибе боқӣ монда ҷовидон, ки имрӯз ба гоҳи саҳифагардонии рӯзгори гузашта аз он аҳду овон фақат бо табассум калом бар забон меоранд мардумон. Не ки як ҳодиса ки фаромӯшнахотира, гоҳи ҳамсоя гӯш накард ҳамсояра, ай шохш гирифта, як гоҳи калон қати ҳафтсолагишда қад ба қад гирифтанша дидем, гова гардонданша. Дар гови калона аз шохи гов гирифта қад ба қадша дидем. Гови ҳамсоя маро сур карду дар таги пояш шиканҷа дод. Ин ҳодисаи хотирмон аст, дар ҳамаи ҳамсоя ин ҳодисаро дар хотир доранд. Шоҳида 7 сари сол дар мактаби рақами 4 зодбумаш деҳаи Қурбоншаҳид ҳозира Голистон таҳсили илм карду аз худ чун як толибилми пешқадам маҳорати воло манзур сохтан ёрист, ки бо гузораи фаротари 7 соли дигар мударрисони ин дабистон хулқу хӯи варо ба гӯшаи фаромӯшӣ ҳеҷ надоданд. Ҳангоме ки дар муассиса бозиҳои варзишӣ мегузашт, дар майдони муассиса бевосита ӯ дар чорабиниҳои варзишӣ назди муассиса иштирок мекард. Дар бозиҳои варзишии сабук, футбол, волейбол, баскетбол дар байни писарбачаҳо қувваозмоӣ мекард ва ин ҳам моро аз он огоҳӣ мекард, ки ӯ оянда ба ин фанни варзишӣ шавқу рағбати беандоза дорад ва албаттара ки шавқу рағбати ӯро дида мо ҳам ба чунин хулосае омадем, ки бо волидони ӯ суҳбат кунем, то ки ӯро ба як мактаби варзишӣ вобаста кунанд. Дар дарси тарбияи ҷисмонӣ бо писарҳо ба дигар синфҳо футбол мекардем. Дар байни ҳамон қа писар як духтар ман будам. Шоҳида дар деҳа деру дуру дароз намонд. Вақте аз маъракаҳои миллии мардумӣ чун таҷриба ҷамъ карду қувваву нерӯзам бо тавсияву роҳнамоиву маслиҳату машварати пешакии аҳли хонадон ӯро ба Душанбе фиристоданд. Шоҳида дар пойтахт зери дастгириву ғамхорӣ ва тарбияи хуби амакаш қарор гирифт, балки ӯро ба фарзандӣ хонду барои сайқали ҳунару истеъдодаш сидқану самимӣ талош варзид. Ҳар чӣ хост ҳамонаш карду меҳрубонияшро дар нисбати бародарзодааш ба қадри донаи арзане ҳам кам накард. Умед бар он дошт, ки оянда аз ӯ бори духтари чолоку чақону часпон паҳлавони пуштӣ мерӯяд. Ба хонаи бародарам, яъне ки ба деҳот мерафтам, бисёр вақт медидам, ки Шоҳида бо писарон мисол дар онҷа гӯштин мегирифтанд, шӯхиҳо мекарданд. Барои мо дидем, ки аз ин Шоҳида дар оянда як варзишгар ки номӣ мебарояд, паҳлавон мешавад. Барои ҳамин ман бо падараш суҳбат кардам, ки барои гирифтан овардани Шоҳида ба шаҳри Душанбе, дар ин ҷо машқ кардан, тамдид додан оид ба ин тарзи бигем гӯштин, маслиҳатҳо кардем, гирифта овардам. Мактаби интернатии варзишӣ ба номи Иброҳим Ҳасанов даргаи муқаддасу маскани нахуст қудумҳои устувору пойдори мустаҳками пешаи паймудаву тай кардаи қаҳрамони қиссаи мо ба шумор меравад, ки ба чанд далел ӯ аз ин макон ҳунару таҷриба суфта кардаву розу ниёзу нозукиҳои вижаи ҷудоро моли худ намудааст. Дар гузораи чанд сари соли машқу тамринҳо мураббиёни роздону кордони гӯштӣ ба ӯ сабақ доданду омӯхтандаш, то аз ҳамтоёну ҳамовардонаш дар шумули занон чӣ ки миёни мардон низ қафо назанад. Дар он ҷо 4 сол ман гӯштини зудо машқ кардам ва 1.5 сол машқ кардам дар Кипр, чемпиони ҷаҳон оид ба самбо мураббиё дарак ёфтанд. Бо амакам ҳамсӯҳбат шидан, гуфтанд, ки Шоҳидаро барои чашмаш ҳуй шудан ин мусобиқа равон кардан дар кор. Наврӯзое ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мешаванд, дар он наврӯзое ки мо ташкил мекунем дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, бисёртар бо гӯштинҳо мисол байни ҷавонон мешаванд. Дар ин ҷо Шоҳида он чӣ қадр хурдсол ки буд, дар давраи хурдсолиш бо ҷавонон, навҷавонон мисол гӯштин мегирифт. Дар он ҷо мушоҳида кардем, ки метавонад Шоҳида дар оянда номи миллати тоҷикро бардорад. Барои ҳамин барои тамдид додани гӯштини худ мо Шоҳидаро ба шаҳри Душанбе овардем. Тибқи нигоҳу назари кардакорону роздонони ришта, Шоҳида Қаландарова дар кишвар аз шумули духтарон ягон рақиби арзанда надорад. То ҳунарашро сайқал бубахшад. Бадин далел ӯро ҳамвора ҳолу аҳволи ногувор боис бар он бувад, ки дар майдони паҳлавонӣ мудом бо писарон дасту остин баргираду гоҳгоҳе эшонро мағлуб намояду солимҳоро тори сар бардораду ҳадяпулиҳоро ҳам моли худ созад. Аз ин хотир, ба иқрори Шоҳида, ҷудочи духтарони кишварҳои Ҷопон, Корея, Моғулистону Чину Эрон ва давлатҳои чанд аз мо чанд сару гардан бо ҳунару тушу тавон бартариро соҳибанд, чаро ки онҳо дар як вазн якчанд ҳариф доранд. Давлатҳое ки аз мо пеш ҳастанд, Тоҷикистон аз ҷиҳати гӯштини дзюдо хеле ақиб аст. Ҳозира фикри ман кард, ягона духтаре ки аз Тоҷикистон, аз ҷумҳурӣ берун натиҷаоварӣ мекунад, баъд натиҷа, баъд се-чор нафар дар клуби Вастан машқварзӣ мекунанд, духтаракҳо ҳастанд, лекин мутаассифона фақат унҷоам як духтарак камтарак натиҷа дорад аз Тоҷикистон берун. Дар Тоҷикистон варзишгари духтар ҳаст, нестай гуфта наметонем. Мисол, дар тарафи Кӯлоб якта ҳаст, дар худи тарафи Қурған дута ҳаст, дар шаҳр, мисол, бо ҳамсинфонаш, мисол, дар мактаби олӣ мехонанд, қадиш дар физкультури ба номи Ҷаҳон Паҳлавон Саймумин Раҳим. Мисол, мо гуфта наметонем, ки мисол духтаро мегиранд, қадиш намегиранд, ира мисол маърака медонам. Оҳ, Шоҳидахон паҳлавон аз Кӯлобшаҳр, гӯштиша ҳама тамошо карде, беҳтарак, беҳтарини беҳтарино, қандаш азана ҳалолаш бод. Мавзунахон дорем Чореева, дар бокс тамоми дунёро қоил кард. Ман боварӣ дорам, ки олимпиадада Шоҳидахон бемедал бар намегардад. Агар гардам, дар Тоҷикистон роҳ наметавонем шуд. Дигар сета ғолибият дорад. Ман мехоҳам, ки ин намуди варзишда духтар бисёртар шавад ва рақибони ман бисёртар шаванд ва мехоҳам, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хел ки бо писаро чемпионат республика мезгаронанд, як вазн, вазни духтароро монанд. Хай, қади бачаҳо мегирам, мисол, хай, моам гоҳ вақт хурсандем, ки қади бача мегира, гоҳ вақт мегӯем, хай, қади бача нагӣ. Як бор монанд. Духтаронам ҳастанд, ки гӯштингир ҳастанд ва ҳастанд, ки намедонанд дар Тоҷикистон дар кадом мусобиқаишон, баъзеашам маблағ намерасад, дастгирӣ нест. Хулас, ман мехоҳам, ки ин риштаи варзишида духтар бисёртар шавад. Ба мо бошад, маърака маъракае. Мо мехоҳем, ки мисол ҷаҳон дида шавад, нотарс шавад. Мисол, қади бача медӯземаш, ки қади бачаҳо гӯштин гирад, барои тарс ай дили ҳамаи духтарчамон берун шавад. Мисол, наврӯзиёда гӯштин мегира, ин мо барои солим не, мо барои тарс ай дили фарзандмон дур шавад. Ба мусобиқа камтар иштирок мекунем, сбор кам аст мода, яъне дар Тоҷикистон духтар нест. Вақте ки ман бо писар машқ мекунам, дигар аст, бо духтар машқ мекунӣ, дигар аст. Дар Тоҷикистон мегӯянд, ки ту бо писар машқ мекунӣ, бояд ҳамаи он духтароро шикаст бидиҳӣ. Ин нодуруст аст. Баъзе духтарои дигар давлат аз баъзе мардода пурқувватанд. Мувофиқи хулосаву назари коршиносонаи Ризқиддин Раҷабов, бадбахтии кор дар он будааст, ки феълан мо дар кишвар дастаи мунтахаб ё ҳайати пурраи ҷудокорони занона надорем ва ин омил боис бар он шуда, ки Шоҳида вори хубони дилбохтаи пеша аз ширкат дар аксар маъракаҳо бенасиб мемонад ва дар ҳар сурат ҳоли ҳозир ягона бону Шоҳида будааст, ки дар хориҷи кишвар ватани моро бувад муаррифгар. Рости гап, дар Тоҷикистон ба ҳама маълум аст, ки дастаи на фақат ки дастаи мунтахаб, балки гурӯҳи ҷудои духтарона занона надорем. Пеш дар вақти Шӯравӣ беҳад бисёр буданд дастаи мунтахаб, чи наврасон, чи ҷавонон, чи калонсолон, аз духтарон, яъне ки пурра буд. Дар ҳар як вақт духтарони лаёқатманд хеле бисёр буданд, яъне ки варзишгарони бонон бисёр буданд. Ҳозир рости гап, дар ягон толор яке яке ягон кас машқ варзиш мекунад, тамом. Дар оянда барои номи миллати тоҷикро бардоштан ҳамчун варзишгар духтар, агар ба дигар давлатҳо мо онро сафарбар накунем, дар он ҷо тамдид накунад, дар рост шаб гӯем, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон камтар қинӣ мекашад, барое ки духтароне ҳастанд, як дусе духтараконе ки ҳастанд гӯштингир, ва ё бо Шоҳида машқ намекунанд, ва ё бо Шоҳида тамдид намекунанд, барое ки мисол хай аз ҷиҳати ҷисмонӣ мумкин чӣ нашавад. Барои хай бисёртар мо Шоҳидаро дар наврӯзиҳо ба роҳ мемонем, ки камтар машқи худро дар ҳамон ҷамъ сайқал диҳад. Бале, вақте ман ба наврӯзиҳо гӯштинои миллӣ меравам, бо писарҳо рақобат мекунам. Духтар ҳаст, ман чанд гӯштинои миллӣ дар рафта иштирок кардам, духтар ҳасту онҳо бо ман рақобат намекунанд. Аз сабаби дидагиам ва гӯштинои маро аз он сабаб бошад, бо ман рақобат намекунанд, инро ман намедонам. Рақиб надорад. Барои чӣ рақиб надорад? Барои оне ки бисёр духтарои мо ҳастанд, ки ба ин намуди варзиш кам таваҷҷӯҳ доранд ва кам ҳавасманд ҳастанд. Лекин мо мебинем, ки Шоҳида аз сабабе ки истеъдоди, қобилияти, маҳорати, малакаи варзишӣ баланде дорад, ҳавасманд нисбат ба ҳамин намуди варзиш кард ва ин намуди варзиша интихоб кард. Қаҳрамони қиссаи мо баъди номаи камол ба даст овардан аз мактаби-интернати варзишӣ ба номи Иброҳим Ҳасанов, ҳамоно ба қасди тамдиди таҳсил ва идома бахшидану пурзур кардани машқу тамринҳош донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ шуду дар фурсату фосилаи кӯтоҳ ба дилу дидаи ҳамсабақону устодони ин даргаҳ маскан гирифт ва ҳамвора дар ҳама чорабиниҳову мусобиқаҳои варзишии донишкадаӣ иштироки фаъолона намуда, аз мақому мартабаи дуболо ва эҳтироми дигарон бархурдор шуду аз ҷониби раёсати донишкада ҳам ба гоҳи сафарбар шуданаш ба мусобиқаҳои бурун аз кишвар ба ҷиҳати молӣ дастгирии ҳамаҷониба медид. Вақте довталаб буду дохилшавӣ омаду ва имтиҳон аз маҳорати эҷод супорид, бениҳоят нишондоди баланд нишон дод. Аз ҳамин ҳисоб мо эътироф кардем духтаракро ва аз тарафи ректори донишкада имтиёз дода шуд. Вақте ки ман ба мусобиқа сафарбар карда мешавам, дар он ҷо ректор, раёсати донишгоҳ ба ман кӯмак мерасонад, маблағ ҷудо карда ба мусобиқаҳо сафарбар мекунад. Мо таъмин кардем бо хӯрок, ки як вақте варзиш кард, бо либоси варзишӣ таъмин кардем ва он сафарое ки Шоҳида берун аз ҷумҳурӣ мекунад, худи ректори донишгоҳ дастгирӣ мекунанд ва онро сафарбар мекунанд. Дар ҳамон ғоту овон ки унвони донишҷӯиро сазовор шуд, фурсатро дар ихтиёр нигоҳ дошту ба назди яке аз мураббиёни номдори ҷумҳурӣ дар риштаи ҷудо Ризқиддин Раҷабов рафт. Ин мутахассиси корозмуда аз нигоҳу назари нахуст эҳсос карду ба мушоҳида дод, ки аз ӯ ворӣ як духтараки таҷрибасудаи пеша оянда гӯштигири номӣ рӯёнидан мумкин. Бо ҳамин далели кофӣ Шоҳидаро ба шогирдӣ пазируфт. Писарон кор мекунанд, бо писарон кор мекунанд. Мушкили вазмин аст, албатта, инҷо қувватам, малакаям, дигарша, дигарша, ҳама тарафа барои духтар мушкил аст. Лекин ба ин нигоҳ накарда Шоҳидабону бисёр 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 баробар ҳамин писаро машқ мекунад. Ягон гӯем ки вай духтара гуфта уно яъне ки тамриноя сабуктар кунем, не. Вақте ки ман мактабро буд кардам, синфи 11-ро хатм кардам, ба назди Раҷабов Ризқиддин ва Мисаков Аъзам то ҳол тамрин карда истодам. Ман аз онҳо, аз ҳамаи мураббиёнам миннатдорӣ баён мекунам, ки маро дастгирӣ мекунанд, ба чунин мусобиқаҳо сафарбар мекунанд. Акнун ки Шоҳида дар кишвар майдондори садҳо маъракаҳои паҳлавониву қаҳрамонӣ буд, дигар ту гуфтӣ роҳашро баҳри ширкат дар мусобиқаҳои муҳташамтарини гетӣ рӯшан сохта буд. Бад ин далел метавон гуфт, ки соли 2014 ва кишвари маъракадору мизбони Кипр барои қаҳрамони мо ба ҳар ҷиҳат хушу хотирмон буду бас, чаро ки ӯро нахустин бор насибаи рӯзии иштирок дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо ба кома шуду Шоҳида бо азму иродаи оҳанин, ҷаҳду талошу тамкин ва орзуву умеду боварӣ, алорағми ҳарифон, сарнагуну саркӯбии ҳамтоёни ҷаҳонӣ миёни намояндагони 54 давлати гетӣ ба майдони муҳориба бар шуд. Бар шуду хуб гӯштигирӣ кард, вале бахту толеу барор фақат мақоми саввуму нишони биринҷиро дар қисматаш рақам зада, ки бо ҳамин унвон ба ватан баргашт. Хештаборо маслиҳат кардем ва Шоҳидаро ба ин чемпионати ҷаҳон равона кардем, ки дар он ҷо сазовори ҷои сеюм шуданд, ки ин якумин бигем медал ё ин ки якумин дастовари Шоҳида берун аз ҷумҳурӣ буд. Маро деҳот фарёд карданд, дар он ҷо бо меҳру муҳаббат, бо вақти хуш пешвоз гирифтанд, дар он ҷо ҷамъомад шуд. Ҳамсояҳо хурсанд шуданд. Мисол, мактаб рафтаем, мактабда пешвозаш гирифтанд. Хай, хурсандӣ гӯё як тамошои тӯй. Ҳамаи ҳамсинфонам омаданд, ба хона омаданд, ҳамаи инро пешвозу ҷашн гирифтанд. Ҳами дар больница хоб будам, Шоҳида гӯштин гирифт, шапли ин чак ин бозӣ буд, дига ки хандара бини як кирта гӯшт гирифтам, ки ай хай мо ҳами додари ман як бачаи хай халқи оддиай хел фарзанд баромад. Ман сад бор шукро намекунам. Соли 2015 буд мусобиқаи кушоди байналмилалӣ миёни кадекҳо ё навҷавонон. Мизбони маъракаи мазкур шаҳри Чирчиқи ҷумҳурии Ӯзбекистон. Дар ин мусобиқа кишвари моро миёни хубони варзишкор ҷудочии навхоста Шоҳида Қаландарова хубу арзанда муаррифӣ намуд. Соли 2015 дар Чирчиқ, дар он ҷо ман 4 ҳариф доштам. Ҳарифони ман аз Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон буданд. Ман 3 ҳарифамро мағлуб кардам. Ҳарифи охирини ман, яъне финалда, аз давлати Қазоқистон буд. Онро ман мағлуб карда сазовори ҷои аввал шудам. Ӯзбекистон дар шаҳри Чирчик, ки ҷоми Осиё шуд, баъд дар Иссиқкули ҷумҳурии Қирғизистон ҷоми Осиё шуд солҳои 2015-16, ки дар он ҷо Шоҳида баромад карда сазовори ҷои аввал шудам. Ва ин бигем якумин бигем медалҳои тиллоӣ ё ин ки ҷои аввал буд барои Шоҳида. Боз ҳам соли 2015 шаҳри Иссиқкули Қирғизистон ҷоми Осиё дар риштаи ҷудо миёни навҷавонон. Шоҳида аз ин маърака низ бо дастовези арзанда, яъне нишони тилло овезаи гардан омад ба ватан. Соли 2016 шаҳри ошнои Чирчиқ ва мусобиқаи кушоди байналмилалӣ миёни навҷавонону ҷавонон мақоми аввалу нишони тилло аз ин мусобиқа насиби қаҳрамони қиссаи мо. Соли 2017 ҳаштумин мусобиқаи байналмилалии шаҳри Бишкеки Қирғизистон таҳти унвони Ханманас оид ба ҷудо. Шоҳида аз ин мусобиқа нишони биринҷиро ба номаш ихтисос доду бас. Дар он ҷо ҷои сеюм гаштам. Аз ҳарифи барои финал баромадан аз ҳарифи Қирғизистонам мағлуб шуда, баъдан ба ҷои сеюмро ишғол карда, ҳарифи қазоқамро мағлуб кардам. Рости гап, дар телевизор нишонаш метаҳанд ё дар мисол ба наворои гирифтагиҳо нишон метаҳанд, дилам ҳами хел месӯза, ки дилам месӯза барои гӯштин гирифтанаш, ки яке мезананаш, ягон ҷош лад мебардора. Дар Туркия рафт, мисол, дасташ лад бардошт, пош лад бардошт, омад, мезанан одама, бо мегум, хая меқа ки под маебшид, дастат маебшид, боз ҳам амо кори амо гӯштингирира пешаи худ кардааст. Соли 2018 дар шаҳри Тошканти Ҷумҳурии Ӯзбекистон мусобиқаи кушод дар риштаи ҷудо миёни ҷавонони Осиёи Марказӣ сурат гирифт. Шоҳида чун ҳамешагӣ Тоҷикистонро ба сифати як ҷудочии таҷрибадори даҳҳо мусобиқаҳои мухталифи ҷаҳонӣ намояндагӣ мекарду ҳар бор дар ангезаи ватанхоҳиву ватандӯстӣ ва ифтихори дуболо аз ҳимояи обрӯву мақому мартабаи кишвараш дар миқёси сайёра бо ҷаҳду ҷадали ҳамвора бармешуд бар мақому мартаба, ки бошадаш аз қисмату толеъ насиба, ва ин маротиба барош буд ҳадя нишони нуқра. Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон иштирок мекунанд. Ҳарифон баъзан кам мебошад. Барои ҳамин ман аз ҳарифи ӯзбекам барои медали тилло гирифтан шикаст хӯрдам. Ҳама вақт мо фахр мекунем ба гӯштингирии Шоҳида. Мо ҳамамо фахр мекунем. Моҳи апрели соли 2019 мусобиқаи муҳташаме дар мақому мартабаи Ҷоми Осиё миёни ҷавонон боз ҳам дар риштаи ҷудо доир гардид. Дар ин арсаи унвонҷӯӣ Шоҳида бар ҳама ҳарифонаш даст боло шуду роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор намуд. Вале тавре зикр шуд, ба ҷиҳати нарасидани таҷриба Шоҳида аз дасти ҳамтои русаш мувоҷиҳи шикаст гардиду як қадам то саргаи қаҳрамонӣ боқӣ мондан аз маърака бадар шуд. Буду шуду Шоҳида пеш буд. Хатогӣ шуд, партоф шуд, яъне ки мо бо талаққи вазаре бой додем. Инам чия нишон медиҳад, ки куштини занона аз гӯштини мардона фарқияте дорад, фарқияти калон дорад. Иам як шодии мо аст, ки дар оинаи нилгун мисол духтараки деҳотӣ баромад мекунад, ба ҳисоби медал ё биринҷӣ ё тилло ё ки нуқра гашт омад. Мо ҳам хеле хурсандем, барои фарзанди мо хурсанд меояд. Вақте ки мисол хай бемедал омад, зиқ боша, мо ҳам зиқем барои фарзандмонаем. Қуллаи ниҳоии нуктаи асосии зафармандӣ ё орзуи бачагии ҳар варзишкор аз рӯзи азал то ба фарҷоми кор ширкат ва унвони қаҳрамонии бозиҳои олимпиро соҳиб шудан аст. Шоҳида ҳам бо ҳамин орзуву мақсаду ҳавас ба ҷудо пайваст то армони кӯдакиашро амалӣ созад, яъне дар олимпиада дастболо гардад. Аммо ин ба осонӣ насиби кас намешавад. Дар ҳамаи танқисие ки ози варзишгарони Ҷумҳурии Тоҷикистони мо доранд, ин маблағгузорӣ аст. Ҳамаи варзишгарони Тоҷикистон, на ин ки як Шоҳида, ҳамашон ин маблағгузорӣ аст. Барое ки барои як сафарбар кардан, барои як мусобиқа камашда аз 10 000 сум боло дар кор мешавад, барои ҷои хоб, барои роҳкироӣ, барои дигару дигараш. Умуман агар бигирем, дар як сол барои як варзишгар камашда аз 15 000 доллар зиёд расход мешавад. Стипендияи президентӣ мегирам, ки моро аз Кумитаи Олимпӣ ҳар моҳ 300 доллар ҷидо мешавад. Лекин вай ба он чизе ки мо мехоҳем, ба он намешавад. Яъне мо бисёртар барои олимпиада балл ҷамъ кардан, хол ҷамъ кардан, бисёртар ба мусобиқаҳо сафарбар карда шавад. Ба мо махсусан маблағ каме. Аз маблағ душворӣ мекашем. Мегӯям, оча, бояд дар олимпиада иштирок кунам, оча, бояд ки ман, мисол гап, бо ба чемпионатҳои ҷаҳон бирам ва сарбаланд бошам, байрақи Тоҷикистона ҳамеша баланд бардора. Гирифтани мавқеи олимпӣ ё ки роҳхат гирифтан бисёр кори пешбинӣ кардан дар кор буд як-ду сола пеш, ақаллан як сол пеш. Ҳозирам мумкин ки шояд ки бутонем, агар ки дастгирӣ шаваду ҳамун чӣ мусобиқаҳое ки дар программа IJF дорем, унҷо иштирок кунем байни калонсолон, бузургсолон. Дар ин миён масъалаи бунёди оиларо ҷуръат карда аз қаҳрамони барнома пурсон шудем. Ҳолову ҳанӯз дар сар танҳо андешаи олимпиада дораду бас, олимпиадаи соли 2024.